бизнес ягона чизе ҳаст ки шуморо аз муҳтоҷӣ мебурорад. дар ҳамин шароити ҳамин вақта ҳамин хел акун чизе ки набоша ҳамин хел. ҳаме профессия хубай, ҳаме профессия дар корай. Муаллими хуб будан дар кор, журналисти хуб будан дар кор, инженери хуб будан дар кор. ҳаме профессия дар корай. Не ки ҳамин профессия қити зиндаги хуб кардан нашуда истода созай. барои мо ҳамон профессияи худ болош ба бизнес сохтан дар кор. Мисол муаллим бошед, мактаби худотуна доштантун дар кор. Воспитатель садик бошед, садики худотуна доштан дар кор. Такси ҳай карда гардед, таксопарки худа сохтан дар кор. Духтур шавед, клиники худа кардан дар кор. Стоматолог бошед, стоматолог кабинети худа кардан дар кор. Пригмахер бошед, пригмахерски худа кардан дар кор. Аввал аз ҳунара омӯхта кам-кам омадан дар кору, не ки ҳамон ба истодан дар кор не. Ё ман хато гуфта истодам. Агар ман мисол баъзе бачаҳое ки бизнес доред, ман нахстар мефаҳмед. Акун баъзе одамо ҳар хела фикрона дорад. Баъзе одамо фикронаш аст ки баъзеҳо чӣ мегӯянд? Хушбахти пул ба нест, пул қати саломатия намехарӣ, пул қати одамгари намехарӣ, ҳамин хеле гапҳо мезанад. Ин одамое ки фикронаш хома, фикронаи камбағале дорад. Не ки чӣ дар кор пула меҳру муҳаббат қати муқоиса кардан. این دو تا تماما راز نیچی. همه خیلی نه عقل باشد اگر آدم دست تا پا فرق کردنش در کار.